бошгоҳи сурокампанияи шаҳри душанбе маротибаи дуюм барандаи суперҷоми тоҷикистон оид ба футзал гардид. қаҳрамони феълии кишвар дастаи соро дар бозӣ барои ба даст овардани ин ҷоиза бо барандаи медали нуқраи чемпионати кишвар дастаи сипари шаҳри хуҷанд дидор анҷом дод. рақобати дастаҳо дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андоз доир гардида бо ҳисоби 4-2 ба суди дастаи соро хотима ёфт. дар дақиқаи даҳуми дидор Идрис Ёров аз партофти Дилшод Саломов истифода намуда ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи чанд сония сарбони дастаи соро Файзалӣ Сардоров бо зарбаи қавии худ маротибаи дуюм тӯбро вориди дарвозаи Сипар намуд. дар дақиқаи 18-уми нерӯсанҷӣ Шӯҳрат Расулов дарвозабони дастаи Сипар дар муқобили сарбони дастаи соро Файзалӣ Сардоров қоидаи бозиро вайрон кард ки ин қоидаситезии шашум ба ҳисоб мерафт. аз ин рӯ давар ба дарвозаи Сипар дабл пеналти таъин кард. бозингари соро Муҳсин Муҳаммадзода аз ин имконият истифода бурда ҳисобро 3-0 кард. дар дақиқаи 28-уми қисми дуюми нерӯсанҷӣ Муҳсин Муҳаммадзода бозингари дастаи соро бо зарбаи қавии худ голи дуюми худ ва сеюми дастаашро вориди дарвозаи дастаи Сипар кард. дар охири дидор бозингарони Сипар ба задани 2 гол даст ёфтанд. дар дақиқаҳои 38 ва 39 Абдусамад Раҳмонов аз зарбаҳои дабл пеналти 2 маротиба тӯбро вориди дарвозаи соро компания намуд. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои соро ва Сипар дар суперҷоми тоҷикистон 2022 бо ҳисоби 4-2 хотима ёфт ва дастаи сорокампанияи шаҳри душанбе маротибаи дуюм соҳиби ин ҷоиза шуд. ёдовар мешавем ки дастаи Пайрав Воҳидов соли гузашта низ ин ҷоизаро моли худ карда буд. пас аз анҷоми нерӯсанҷӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. дар маросими ҷоизасупорӣ сармураббии мунтахаби футболи тоҷикистон мутахассиси хорватӣ Петр Сегерт инчунин роҳбари лигаи футзали тоҷикистон Фурқат Ахмедов иштирок намуданд. дарвозабони бошгоҳи сорокампания Меҳдӣ Мустафоӣ ки дар бозии мазкур маҳорати воло нишон дод аз ин рӯ беҳтарин бозингари суперҷоми тоҷикистон интихоб шуд. ситоди мураббиён ва бозингарони дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд бо медалҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. роҳбарият, ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони сорокампания дар баробари медалҳои тилло инчунин суперҷоми кишварро болои сар бардоштанд. тақдим карда мешавад Файзалӣ Сардоров. муборак бошад барои дастаи сорокампания пирӯзӣ дар суперҷоми тоҷикистон 2022.